ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш.tj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба ҳисаби мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст бадро Toyota Camry аст ки американка соли барои 2008 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторш мегӯяд 2.4 литра, коробкаш автомата, саистари мошин мегӯяд нахаду. 4 диска дорад, 4 балони 70%, электропакет, кондиционер, радной краска сафед бадро, чихолои нав, номеро транзит. мошин мегӯяд нахаду аст, омода биден агар кадоми харидори аниқ бошад. нархи мошина бадро 95 та гуфтам, бо арзон мешавад. ин мошин дар территорияи Душанбеда қарор дорад. нашуд ҳуҷҷатош не ки ягон маълумотро нагуфтем, кадом метавонад харидор бошен, бо аниқ када мегирем. 2008 сола американка бадро хеле нахаду. 95 таш мега бо арзонтар мешавад. кадоми шумо ки харидор бошен, рақамошон дар поини видео марамат занг занед. шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника барои фурӯхтан дошта бошен бадрон, метавонед ки сурат маълумотро дар номери имо васаб гирифта рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. лайкотон назанед ва силкаи навори моро дар васаб имо подлизаш кунед. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст бародаро Mercedes-Benz C-класс ки сечка объёмни классик соли барои 1999 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторш мегӯяд 8 литра, коробкаш механика, саистари мошин мегӯяд нахаду беҳтарин. 4 та мегӯяд дискови рамашка, 4 та балони нав мегӯяд ва 2 та электропакет, 7 моҳи дига ҳуҷҷат мегӯяд, салоншам тоза, мошин мегӯяд нахаду, кондиционерам дорад, кор мекунад. балон 80%, 4 диска, электропакет, 7 моҳ ҳуҷҷат ва кондиционер. объёми бадон классика. нархи мошина мегӯяд 65 та гуфтасем, бо арзонтар муомила мешавад. ин мошин бардон дар шаҳри ҳисорда қарор дорад. одамони канка наличи мехаридаги бошад мегӯяд бо арзонтар мекунем. омада мошина дар шаҳри ҳисор мегӯяд бинен 65 000 сомонӣ муомила дорад. кадоми шумо мехаҳед рақамо мегафоншо насигаста, аз ҳамин рақамо бештар маълумотша гирен. баъдро чӣ мошине ки мехаред дар комментаре нависед ки чӣ хели мошин ба шумо дар кора, маркаша нависед, кадом солаша, мо мошина гуфтаги шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. сеюм мошини фурӯшӣ аст баъдро Toyota Corolla ҳаст ки светои сафед соли барои 2008 солае ки бензини холия бадрон, яъне ки Toyota Corolla мегӯяд Дубай аст, ира айвагон гирифта будем мегӯяд як даст гаштагиа. сӯдишвариш бензини холӣ, моторш 8 литра, коробкаш автомата, саистаи мошин мегӯяд бениҳоят тоза, ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷат мегӯяд дорад, 4 та электропакет, бензини холӣ кати мегӯяд гаштагиа. мошин умуман мегӯяд такси гаштагиа, фақат мегӯяд як даст гаштагиа. ира айвагон мегӯяд гирифта дубайска бадрон, мошин мегӯяд 100%. нархи мошина мегӯяд 78 та гуфтасем, бо арзонтар мешавад. ин мошин дар территорияи Душанбеда қарор дорад. 78 та бо муомилаи хуб дорад. одамони каркардан харидор занг зананд. мошин дар Душанбе рақамошо ва видео аст. кадоми шумо ки мехаред марамат занг занед, мошини якдаста. аз шумо боварӣ дорем ки лайкотонам мегузоред, фаромӯшонам мекунед ва чӣ мошине ки мехаред дар комментаре нависед, мо ҳам комментареи шуморо хонда мошина гуфтагида ҷудо карда пешкаштон мекунем. чорум мошини фурӯшӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-класс ки сечка баъдро элеганс светои намхели серебристи соли барои 1996 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторш мегӯяд 8 литра, коробкаш механика, саистаи мошин мегӯяд нахаду, 4 та балон мегӯяд 80%, 4 та диска ва 4 та электропакет, радной краска, чихолои нав, мошин мегӯяд нахаду. хай камбудии мошина нагуфтанд, хай дар нархош мегӯяд арзанда. нархи мошина баъдро 33 000 сомонӣ гуфтасанд, бо арзонтар ҳам мешавад. ин мошинам дар территорияи Душанбе пойтахт қарор дорад. 4 та дар электропакет, 4 диска, 4 та балони 80% дорад. нашуд хадавои задагии пуштаги ҳуҷҷатҳо и чизот ягон маълумотша ба мо нагуфтанд. барои ҳамин кадоми шумо мехарем, бо маълумоти аниқша мегирем. лайкҳо назанед, навора полихот подлизаш кунед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra J аст ки светои сиёҳ соли барои 1998 аст ки бензин газ
ҳардаш кор мекунад. Мотораш мегӯяд 6 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби средни қарор дорад. Мошин мегӯяд на зӯри зӯр на безебеди ҳолати миёна средне нахадвай. 4 дискаҳои худа 4 балонаи 60%, салоншам тоза. Инам хел ҳолаттай. Мошина мега сирош намефрӯшем бо нархи 32000 сомонӣ мега. Одамони харидор бошанд мега бо дар пеши капоти мошин, яъне аниқ муомила мекунем. Ина падари 98 сол мошин нахаду 32000 сомон. Ин мошин дар ноҳияи Фархурда қарор дорад. Бодам баъдоне ки дар комментар нависа ки хел астраҷои арзон ёбем. Ина баҳри шумо астраҷи арзон 32000 сомон дар ноҳияи Фархур. рақамоти телефони шумо мегафон аст. кадоми шумо харидор ҳастед, марҳамат дигар маълумотро занг зада гиред. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст. Баъдрон ВАЗ 2107 маладёж наста ки светои сафед соли 46 2010 солае ки бензин газ зардаш кор мекунад. мотораш мега 1.5 литраи коробкаш механика сайзтари мошин мега нахаду. мошин баъдон аз мотор мега карбюратори 03. мошин мега бисёр ҷош ҳамаш электрония, электропакет, электрони, яъне ки ягон камбудӣ надорад. мошин мега танировкаш буд шудаги, не ки 8 моҳи дига мега ҳуҷҷат дорад ва аккумулятораш мега пачкай 4 балон мега 80%. Фақат танировкаш буд шудаги, дига ҳамаш суроғ дорад. аккумулятори нав 8 моҳ ҳуҷҷат, 4 балони нав қариб 80%, салон тоза. мошин мега бисёр ҷош электрония. нархи мошина баро 20 та гуфтасам, бо арзонтар мешавад. ин мошин дар шаҳри Истаравшанда қарор дорад, яъне ки эротепа мешавад тарафи Истаравшан. ҳамин нархи гуфтаги шумо мега бо арзонтар мекунем. нахай рақамош навистаги 20000 сомонӣ баъдро муомила дорад. марҳамат занг занед. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро Opel Astra F аст ки дар кузофи хетчбек соли 46 1997 аст ки бензин газ зардаш кор мекунад. мотораш мега 6 литраи коробкаш механикаи сайзтари мошин мегад нахаду бардорун. хадавои нав кадаги мега 3 та балон мегад пачкай, салоншам тоза, ҳуҷҷатош неки бучидаги бардорун. 3 та балон мега навди, такаш мегад средняи миёнатаре ва 4 диска ҳамаш 100%. фақат як ҳуҷҷат мекунем мега тамом. хадавои дора мега хаяда ҷош як ҷош мега камтар меличовка кор дора мегад ҳаваша мекунем гуфтам ки ҷоша як меличовка мега кор дорад. 97 сол. нархи мошина баъдро 25 та гуфтасам, бо ягон сум дига арзон мекунем мега сирошона сум дар қурай алишина меша тоқа суми холӣ 25 та бо ягон сум арзон мекунем. ин мошинам дар территорияи Душанбе қарор дорад. кадоми шумо ки мехоҳед рақамошро навистага дига маълумотро гирен, фақат лайкро фаромӯш накунед, албатта гузорен. ҳаштум мошини фурӯшӣ аст. баъдро Daewoo Tico аст ки светои сафед соли 46 1997 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш мега экономи простой 1 литр, коробкаш механикаи сайзтари мошин мегад нахадо. баъдон аз мошин мега 100%. 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 та балонаи 70%. баъдон мошин мега радной краска, электропакет, фарои нав. мошин мега фақат як нарӯшка краскаш мекунед, дига ҳамаҷош 100%, дига ягон камбудӣ надорад. 4 та балон мегад ҳамин ба қариби як моҳ пеш мегам хел зада мегад қариб як 90% ҳаст. баъдон 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. як нарӯшка краска, дига ҳамаҷош 100%. бояд тага дар ахири навор монол аст, бояд тага хели тикоча ваяш арзонтар. инаш баъдон аз 9500 сомонӣ аст ки бо арзонтар мекунем мегад дар территорияи Душанбе 9500 муомила дорад. бояд тага тикои дига аст, ваяш ахида аст, ваяш бохай арзонтар. кадом тун ага то охир тамошо кунен, ҳамаша мефаҳмед. лайкора гузоред, навора падилсаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро Toyota Mark II аст ки соли 46 1998 бензин газ зардаш кор мекунад. мотораш мега 2.5 литраи коробкаш автомати сайзтари мошин мегад нахаду. мошин баъдро 4 та диска дорад, 4 та балони 80%, салоншам тоза, электропакет. мошин мегад масъала намехӯрад. ҳама ҷош мегад коробка, мотор 100%. хай маълумотои пурра ва аниқташа як бор када мегирем. мошин радной краска мехел сиёҳ. нархи мошина баъдро 25 та гуфтасам, бо ягон сум арзон мекунанд. ин мошин дар шаҳри Бохтар Қурғонтепада қарор дорад. одамоне ки мехаранд мега бо ягон сум чойпулӣ муомила мекунем. рақамои телефони шумо мегафон аст, кадоми шумо мехоҳед марҳамат занг занед. агар шумо дар махалли мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, ягон техника, мисол чизе ки барои фурӯхтан набошад бардорон, инам хел сурат маълумотро роя кунем. мо дар видеои оянда рекламада фурӯшта мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро Opel Vectra A аст ки светои вишнави олучаги соли 46 1991 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад.
моторш мегӯяд 6 литраи коробкааш механикаи саистани мошин мегӯяд нахадор. Инам хеле ҳолати бадро. Мошин мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат дорад, хадавои кадагӣ, моторам кадагӣ, 4 диска ва 4 баронаи 70% дорад. 1 сола ҳуҷҷатам кадагӣ. Як дари не пешгӣ ҷои шофир бадор не ки алиш кадагӣ бдай. Ай дига вектора. Хай ҳолаташ мегӯяд содаи мошин мегӯяд нами нарх шуда арзанда. нархи мошина буда 11100 сомонӣ гуфтесам, бо ягон сум мегам арзон мешавад. ин мошинам дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. 11100 сомонӣ ин нарх аст, соҳибшон монда. 4 диска, 1 сола ҳуҷҷат, мотор кадагӣ ва хаддавои аккумулятор нав. рақамошон телефоншон мегафон аст, кадомишон харидоред дига маълумотша гирем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи Бадрон Daewoo Nexia ҳастае ки соли бароишаш 1994 ҳастае ки бензин газ зардаш кор мекунад. мотораш мега простой 6 литраи коробкаш механикаи саистани мошин мегӯяд ҳолати хуб да. мотор мега 100%, коробкашам беҳтарин, хадавои кадагӣ, мошин мега лободжа омада бин мега маҷош 100%. 4 диска, 4 баронаи нава мега соҳибшон ҳамаш 100% бадрон. нархи мошин мега 10500 сомонӣ ҳастае, бо камтар муомила мекунем мега не ки бисёри бад не. ҳамин мошин агар бадрон савдо нашида боша, шумо метавонед ки рафта ҳамин мошина гирем, барое ки мошинчаи тоза, нархшам арзонае, срочно мега пул дар кора. 10500 сомонӣ ягон сум мегзарад, не ки бисёри бад не. дар шаҳри Душанбе қарор номерошон ҳастае ки кадомишон мехарен, харидори аниқ мега занг зананд. марамат. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи Бадрон Daewoo Tico ҳастае ки соли бароишаш 1996 ҳастае ки бензини холие. моторш мега 1 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Бадрон ин мошин мега як дастгаштаги ҳастае, 5 сола мега дасти як одам дай. ҳамин мошин мега 5 сола мега дар хона хоба, яъне ки ҳай кадагӣ нестае. заводид мешава мега балоншам суда ҳастае, кузовшам мега суда хай камтар яхе ҷош мега хали қат шидаги мисол паққа шидаги ҳамуша рост мекунен. мошин 5 сол мега дар хона хобуд мега ҳамаҷо 100%, кам мисол ҷош ҳамихе паққа шидаги ҳавая рост мекунен. электропакет дорад, ҳамихе радной краска. ҳам як мисол чӣ мекунен, эҳсоси сар мегирен, ҳай мекунен ша. хадавои кадаги ҳаста мега мошина мисол 5 сол мега дар хона хоба. ба ҳамин хотир мошина мега арзон мефурӯшем. 7500 сомонӣ нархи мошина, бо арзон ҳам мешавад. ин мошин дар шаҳри Турсунзода қарор дорад. одамоне ки конкретно мехарад мега омада даст регарда бинаша мега мисол ягон сумша муомила мекунем. суръатошда ҳамаи камбудиёш маълумае. ин бо 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда.